салом бинандагони азиз ва хуш омадед ба нашри нави барномаи ахбори озодӣ. Имрӯз 28 март аст ва дар 15 дақиқаи дигар атрофи ин мавзӯъҳо суҳбат хоҳем дошт. хонаҳои холии гумонбарони ҳамла дар Крокуси Москав дар Тоҷикистон ва бозпас гардонидани даҳум муҳоҷири тоҷик аз фурудгоҳҳои Русия ба ватан. сокинони Тоҷикистон мегӯянд ҷабри ҳамла дар толори консертиро дар ҳар шакл тоҷикони дигар мекашанд. Большая трагедия для нашей страны. ин барои кишвари мо як фоҷиаи бузург аст, зеро обрӯи кишвари мо бад шуд. филми тоҷикӣ дар як ҷашнвораи Амрико, зиндагии занони ҳунарпешаи тоҷик ва нигоҳҳои каҷу сард ба онҳо. радиои озодӣ аз мусофирони тоҷик чандин шикоят дарёфт кард, ки онҳоро баъди вуруд ба Русия гурӯҳ аз фурудгоҳ бармегардонанд ва барои як умр аз ҳаққи сафар ба ин кишвар маҳрум мекунанд. баъзе аз онҳо бо фиристодани аксу навор гуфтанд чанд рӯз мешавад дар фурудгоҳ сарсону саргардонанд ва бояд ба ватан бозпас бигарданд. муҳоҷирон мегӯянд билети парвоз ба Русияро қабл аз ҳамла ба Крокус ва бо ҳадафи кор харида буданд. дирӯз аз фурудгоҳи Бохтар низ тасдиқ карданд ки аз Москав 40 нафар муҳоҷирони тоҷикро бозпас фиристоданд. баъзе аз наздикони Исроил Исломов, ки ҳамроҳи ду писараш дар робита ба ҳамлаи Крокуси Москав боздошт шуданд, дар Тоҷикистон мавриди бозпурсии мақомот қарор гирифтанд. ҷузъиёти бозпурсӣ маълум нест, вале ҳамсояҳои ин хонавода мегӯянд баъди ҳодисаи Крокус яке аз бародарон ва писари ӯ, ки дар маҳаллаи Арбобхотуни канори пойтахт ба сар мебаранд, дар маҳалла камнамӯ шуданд. Алишер Зарифӣ ва Шаҳлои Абдулло ба маҳалли зисти пайвандони хонаводаи Исмоилов рафтанд. маҳаллае дар канори Душанбе. ин манзили истиқоматии Исроил Исломови 62 сола аст, ки ҳамроҳи ду писараш Аминҷон ва Диловар дар пайванд ба ҳодисаи Крокус Сити Ҳолли Москав боздошт шуданд. дар ин манзил Дилшод яке аз писарони дигари ӯ ба сар мебурдааст, вале касе дарро боз накард. дар маҳалла аз Исроил Исломов ҳамчун як инсони хушмуомила ном бурда гуфтанд ба иттиҳоме ки ӯро гумонбар кардаанд бовар надоранд. на бою на камбағалу оилаи мобайн инсони ҷамъиятӣ буд, инсони қатъи дар ҷамъият ҳама вақт бай буд. писарош майда буданд, худшам коригари оддӣ буд, таксӣ кор мекарду, баъд посбон буд, сомон сохтумон амиҷода посбон буд. ба нақли ҳамсуҳбатони мо, Исроил Исломов як сол пеш назди писаронаш ба Русия рафтааст. ба донистагӣ ман ва ё ба писарош барвақт рафтагӣ буданд. худаш ӯ сол пешаи Рамазон рафт. ҳамсараш ки касали қанд буд, писарош дар инҷа дастёр ки надошт, гирифта пеш писарош буд барои муолиҷа кардан. инҷа мера бо давлини мезана, як параш ба гуфтаи худ чон динамо додараш қатиман буд, пурсидамаш, гуфт ки парализован шуда, як параша давлини задагӣ дигар натонистан омада, ҳамунҷа мо қати ҳамсараш. ба қавли раиси маҳалла Аминҷону Диловар шаҳрвандии Русияро доштанд. ду бародари Исроил Исломов дар ҳамин маҳалла зиндагӣ мекунанд. касе аз онҳо дар манзили худ пайдо нашуд. додгоҳи басмани шаҳри Москав рӯзи 25 март Исроил Исломовро бо ду писараш бо гумони амали террористӣ то охири моҳи май ба ҳабс гирифт. қаблан манобеи радиои озодӣ гуфта буданд, ин оила барои кор ва зиндагӣ ба вилояти Твери Русия рафта ба тиҷорати мошин машғул буданд. пештар мақомоти Русия гуфта буданд, ки Аминҷон Исломови 33 сола соҳиби охирин мошине аст, ки дар ҳамла ба толори консерти Крокус Сити истифода шудааст. ба нақли онҳо мошинро ба гумонбарони ҳамла бародари ӯ Диловари 24 сола фурӯхтааст. ба қавли ҳамин манба, Исроил Исломов як рӯз баъди ҳодиса дар Красногорск ва писаронаш Аминҷон Исломов ва Диловар Исломов дар роҳ ба Магнитогорск дастгир шуданд. кумитаи тафтишотии Русия ба ин бовар аст, ки ин афрод дар ҳамлаи толори мусиқӣ нақш доштанд ва гӯё онҳоро гумонбари дигар Фаридуни Шамсиддин дар моҳҳои январ ва марти имсол ҷалб кардааст. тасдиқи он феълан аз манобеи мустақил имконпазир нест. хоҳари Фаридуни Шамсиддин яке аз гумонбарони дигари ҳамла ҳамсари Аминҷон писари Исроил Исломов аст. радиои озодӣ дар бораи шаҳрвандони дигари Тоҷикистон, ки ба ҳамла ба Крокус Сити Ҳолли Москав муттаҳам ҳастанд ва ба ҳабси пешакӣ гирифта шуданд, баъзе ҷузъиёт пайдо кард. аз ҷумла дар бораи Далерҷон Мирзоев, ки то ҳол дар бораи ӯ маълумоти кофӣ набуд. ҳамкорони мо пайвандони ӯро дар ноҳияи рӯдакӣ ёфтанд ва бо падараш суҳбат карданд.
мумин аҳмадӣ ҳоло бо ман дар студия аст. салом мумин, ва дар бораи Далерҷон Мирзоев чӣ иттилоe ба даст омадааст? салом бинандагони азиз, салом шаҳло. наздикони Далерҷон Мирзоев гуфтанд ки ӯ рӯзи 20 март, 2 рӯз пеш аз ҳамла телефонӣ гап зада гуфтааст ки рӯзи 24 март ба Тоҷикистон бармегардад, чунки кор дар Русия хуб нест. Далерҷон Мирзоеви 32 сола аз ноҳияи Рӯдакӣ яке аз 4 гумонбари аслӣ дар ҳамла ба маҷмӯаи Крокус аст. мақомоти Русия гуфтанд ки ӯро дар Брянск боздошт карданд. Баротали Мирзоев, падари Далерҷон, дар суҳбат ба ҳамкорони мо гуфтааст ки ӯ моҳи октябри соли гузашта барои кор ба Русия рафта буд ва таксӣ меронд. ба гуфтаи наздиконаш, мақомоти Тоҷикистон рӯзи 23 март падару модар, хушдоманд, бародар ва ҳамсари Далерҷон Мирзоевро барои бозпурсӣ бурда буданд. падару ҳамсарашро ба сабаби беморӣ раҳо карданд, вале дигарон ҳанӯз дар бозпурсӣ қарор доранд. ҳамдиягони ӯ гуфтанд ки Далерҷон то рафтанаш ба Москав чандон мазҳабӣ ба назар намерасид. ӯ дар хонавода фарзанди сеюм будааст. ин хонавода ба гуфтаи ҳамдиягонаш бо сабаби рафтани Равшанҷон Мирзоев, бародари Далерҷон, ба Сурия солҳо зери назорат қарор дошт ва мақомот зуд ба хонаи онҳо омада бо пайвандонашон суҳбат мекарданд. мумин, баъзе хабарҳое мерасад ки дар Русия рӯҳияи бегонаситезӣ пас аз ин ҳодиса бештар шудааст. оё аз Русия чӣ хабарҳои нав доред? дақиқан бале шаҳло, матбуоти Русия ин ҳодисаро бештар ба тоҷику тоҷикистонӣ рабт медиҳанд ва баъзе аз сиёсатмадорони рус низ пешниҳоди сахттар кардани қоидаҳои муҳоҷиратро доранд. даҳҳо муҳоҷир ба Радиои Озодӣ навиштанд ки онҳоро аз кор пеш карданд. тоҷикони ронандаи таксӣ дар Русия мегӯянд баъзе аз муштариён аз истифодаи хидмати онҳо даст мекашанд. бархи муҳоҷирон гуфтанд ки онҳоро аз фурудгоҳ пас мегардонанд. як шаҳрванди Тоҷикистон дар Санкт Петербург ба иттиҳоми гӯё дуруст шуморидани ҳамлаи террористӣ дар Крокус дастгир карданд. ба ӯ то 5 соли зиндон таҳдид мекунад. ташаккур барои суҳбат. мумин аҳмадӣ буд ки тафсилоти навро оиди Далерҷон Мирзоев, яке аз гумонбарони ҳамла ба Крокус ироа ва аз афзоиши бегонаситезӣ дар Русия суҳбат кард. бинандагони азиз, гузориши муфассал аз манзили зисти Далерҷон Мирзоев ва мусоҳиба бо наздиконаш фардо дар барномаи Ахбори Озодӣ пешниҳод мешавад. ҳама чизе ки мехоҳанду мехоҳед дар ин ҷо ҳаст. тозатарин ахбор, гузоришҳои видеоӣ, шарҳи ҳодисаву таҳқиқоти журналистӣ. заминаи Радиои Озодиро насб кунед ва ҳамаи инро бо ангушт задан ба телефони ҳушманди худ ба даст биёред. шумо барномаи Ахбори Радиои Озодиро тамошо доред. бо он ки солҳо дар бораи даст доштани тоҷикон дар ҳамлаи Крокус зиёд аст, номи кишвар дар расонаҳои ҷаҳонӣ дар пайванд бо ин ҳамлаи хунин баромадаву тоҷикони дигарро дар дохилу хориҷ ба изтироб овардааст. бисёриҳо аз ҷумла шахсиятҳои маъруф бо нашри муроҷиатҳо ба он таъкид карданд ки терроризм миллат надорад ва набояд баъд аз ин дар чеҳраи ҳар тоҷик ҷинояткор дида шавад. Зарангези Наврӯзшом авзуро идома медиҳад. эҳтимоли даст доштани тоҷикон дар ҳамлаи маргбори Крокус ҷомеаи Тоҷикистонро сахт такон дод. номи тоҷикон дар сархати хабарҳои ҷаҳонӣ ва ҳамчун гумонбарони амали ваҳшатноки террористӣ аксари шаҳрвандони Тоҷикистонро дар ин кишвар ва берун аз он ба ташвиш овардааст. онҳо бар ин боваранд ки ҳодисаи мазкур сабаби бадномии кишвару миллат шуда ба зиндагии тоҷикони дигар ҳам таъсиргузор хоҳад буд. Большая трагедия для нашей страны. ин барои кишвари мо як фоҷиаи бузург аст, зеро обрӯи кишвари мо бад шуд. Испортился. Даниэл Рустамов яке аз ҳунармандони ҷавони тоҷик аст ки дар озмунҳои бонуфузи мусиқии Русия ширкат карда машҳур шудааст. дар баромадҳояш мегуфт ҳадафаш боло бурдани обрӯи Тоҷикистон аст ва талош кард нишон диҳад ки тоҷикони соҳибистеъдоду эҷодкор кам нестанд. ҳоло ки Тоҷикистон дар пайванд ба ин воқеаи мудҳиш дар сархати расонаҳо ҷой гирифтааст, талошҳои ин ҷавон ва ҳамтоёни дигари ӯ зери соя монд.
برای عملی چند جنایتکار تمام تاجیکانی که در روسیه کار و زندگی میکنند اذیت میکشند. همسالا نزدیک به میلیون نفر با امید کار و زندگی بهتر از تاجیکستان به روسیه می روند. این شماره سال تا سال زیاد می شود. تاجیکان زیاد در این کشور در ساحه‌های مختلف شناخته شدند، از جمله چون طبیبان آبرومند. حمله مرگبار این قشر را هم که در روسیه زندگی خود را آباد کرده برای خود نام ساختند ناراحت می کند. در تاجیکستان هم مردم نگرانند. خلاصه بهت هم از این قیمده مقصد که پیشتم چند کس ملت بدنام نشوده. Давайте, пожалуйста, оценим данную ситуацию объективно. ساکنان و چهره‌های شناخته تاجیک در صفحه‌های اجتماعی خود به تکرار تاکید می‌کنند که تروریسم ملت و مذهب ندارد و بازداشت تاجیکان با گمان حمله نباید سبب تاجیک بدبینی شود. людей, которые считают, что убийца не имеет национальности. آدمان زیاده بر اینند که قاتل ملت ندارد و با وجود همه دهشت و تاریکی ها ما باید انسان باشیم. تشکر به همه آنهایی که هنوز امید میبخشند. تمام مردم تاجیک چنین عملی تروریستی را جانبداری نمی کنند. تروریسم ملت و مذهب ندارد. ملت تاجیک به خلق برادر روس همدرد است. سوی تاجیکستان و تاجیکان در شدن انگشت اشاره رسانه‌های مخصوصا روسیه در رابطه با حمله تروریستی در حالی است که مقامات در تاجیکستان سالهای اخیر با تشکیل برنامه‌های مختلف تلویزیونی و راه‌اندازی معرکه‌ها تلاش جلب سیاحان و چون یک دولت متمدن و به خطر معرفی کردن تاجیکستان را دارند. حکومت تاجیکستان سالهاست مبارزه با تروریسم را اولویت قرار داده است. امامعلی رحمان پرزیدنت کشور اخیراً از افزایش جلب جوانان به گروه و سازمان‌های تروریستی نگرانی کرد و گفت در 3 سال اخیر 24 شهروند تاجیکستان در 10 دولت عملی تروریستی انجام دادند. عملی که اکنون به گفته مصاحبان ما جبرش را در هر شکل تاجیکان دیگر میکشند و تکرار میکنند که تروریسم ملت و مذهب ندارد. برنامه را ادامه می‌دهم. در یک جشنواره فیلم‌ها در امریکا فیلم ساخته کارگردان تاجیک با نام فرانگیز به نمایش گذاشته می‌شود. جشنواره صدای زنان را بشنوید اول همین هفته آغاز یافت و لالی صنم اولوغ و کارگردان تاجیکستانی فیلم خود را به آن برده است. داستان فیلم زندگی یک بانوی هنرپیشه تاجیک است که محض برای هنرش در جامعه با مشکلات روبرو می‌شود. همکار ما خیرمان بقازاده در صحبت با لالی صنم از او پرسید که چرا محض این موضوع را انتخاب کرد. اندیشه من در این فیلم نه به مشکل شخصی فرانگیز قاسیمووا و اویله دارشوی او بلکه به مسئله های وابسته به حضور زن در مسیر هنر ربط دارد. اگر ما امروز از زنهای هنرمند خود دفاع نکنیم فردا ما هنر را از دست میدهیم. من ساحه هنر را بدون شرکت زنان تصور کردن نمیتوانم و اگر در جمعیت ما نسبت بانوان این ساحه یک نگاهی کمبینانه وجود داشته باشد نه همه زنان به این ساحه برای کار می روند. به همین خاطر ما باید این زنهای با استعداد و زیبا را از حمله و باورهای قالبی حمایت کنیم. فیلم من هم در همین باره است. از سال دیگر از لالی صنم اولوغ این بود که تا کجا مذهبی تر شدن جامعه فشار به زنان را بیشتر و موقع آنها را در جامعه تنگتر می کند. احیای ارزش‌های سنتی در مجموع به وضع زنان تأثیری نچندان مثبت دارد. چرا؟ در دوره شوروی هم نقش مردان برجسته تر بود. البته زنان هم موقعی داشتند. زنها در برابر کار در کارخانه و اداره ها کاری خانه را هم انجام می دادند. حالا همچنین است، ولی به نظر من سطح سواد پایین رفت و حالا از راه جاری کردن تحصیل حتمی 11 ساله می خواهند وضع را اصلاح کنند. ظاهرا آزادی های زنها کمتر نشده است، ولی محدودیت برای زنها بیشتر شده است. чем это было раньше. لالی صنم اولوغ قبلا با فیلم تصویریش هویدا معروف شد که درباره فاجعه دخترچه تاجیک در مسکو قصه میکند. مصاحبه کامل با او را میتوانید در وبسایت azadi.org بخوانید و ببینید. بینندگان عزیز، برنامه اخبار آزادی را در همین ثانیه ها به پایان میبریم. تشکر از شما که تا این لحظه ما را همراهی کردید. خود را احتیاط کنید و خدا نگهدار هر یک شما. عزیز باشید.